оё шумо мехоҳед чеҳраи телевизион бошед? маҳорати эҷодӣ дореду дар телевизион кор карданро меписандед? вақти он расидааст ки истеъдоди худро нишон диҳед. дар кастинг иштирок намуда орзуятонро амалӣ намоед. идораи телевизион ва радиои вилояти хатлон барои ҷалби чеҳраҳои нав, ровиёни хушбаён, муҳаррирон, танзимгарон, коргардонҳо, наворбардорони касбӣ, дизайнерон ва дигар мутахассисони соҳа кастинг эълон менамояд. кастинг барои эҷодкорони соҳибзавқу боистеъдод ва мутахассисони кордону бомаҳорат имконияти хуби муаррифист. биёеду аз ҳунару малакаи худ хабар диҳед. агар шумо орзу доред дар дунёи рангини телевизиону радио таҷриба гиред, пас фурсати муносибро аз даст надиҳед. дигар вақти фикр кардан нест. орзуҳо бояд амалӣ шаванд. ҳамин ҳоло тасмим гиред ва дар кастинги идораи телевизион ва радиои вилояти хатлон иштирок намоед. чеҳраи нави телевизион маҳз шумоед. нишонӣ: шаҳри бохтар, кӯчаи борбад 16. телефон барои маълумоти бештар: ҷамъ 992 93 522 4066, ҷамъ 992 938 56 54 56.